ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳодатон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. дар шароити кунунии рушди фаъолияти инноватсионӣ дар самти технологияҳои рақамӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ шарти асосии рақобатпазирии иқтисодӣ ба шумор меравад. ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ ҳосилнокии меҳнатро ба таври назаррас баланд бардошта, норасоии қувваи кории қобили меҳнатро бартараф менамояд. ин аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати суръати бахшидани рушди соҳа дар сатҳи байналмилалӣ ташаббус нишон медиҳад. аз он ҷумла ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қаднома қабул намуд. Дилшод Ҳакимзода шарҳи бештар медиҳад. ташаккули суръати баланди даромаднокии иқтисоди миллӣ дар замони бо суръат тараққиёбандаи ҷаҳон ба истифодаи технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ марбут аст. бинобар ин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир намуда оид ба корбарӣ ва истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ пайваста тадбирҳои судманду самарабахш меандешанд. ҳамин аст ки 24 сентябри соли 2024 зимни суханронӣ дар мубоҳисаҳои умумии иҷлосияи 79-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд ки оид ба нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳамсозии имкониятҳои нав барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва суръатбахшӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қаднома қабул карда шавад. Технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор заминаи муносиб ба шумор мераванд. вобаста ба ин пешниҳод дорам ки Маҷмӯаи умумӣ дар иҷлоси навбатӣ оид ба нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳамсозии имкониятҳои нав барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва суръатбахшӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қадномаи махсус қабул намояд. муҳимияти пешниҳодоти мазкур ҷонибдорӣ ёфта 25 июли соли 2025 Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид лоиҳаи қадномаи махсусро зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ ки бо ибтикори ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид бо иттифоқи оро қабул намуд. May I take it that the Assembly decides to adopt draft resolution A/79/L94. It is so decided. санади мазкур бо бархурдорӣ аз пуштибонии якдилонаи кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид қадами муҳимеро дар роҳи бунёди ризояти ҷаҳонӣ оид ба истифодаи бехатар ва бар ахлоқ асосёфтаи зеҳни сунъӣ аз ҷумла рушди механизмҳои худтанзимкунӣ ва мудирияти масъулиятноки технологияҳои зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақавӣ ва миллӣ ташкил медиҳад. илова бар ин қатномаи зикршуда ҳамчунин механизмҳои асосии истифодаи муассири технологияҳои зеҳни сунъиро барои таъмини рушди устувор дар Осиёи Марказӣ муайян мекунад. яке аз чунин механизмҳои пешниҳодшуда таъсиси маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе мебошад ки он ҷиҳати ҳамоҳангсозии раванди татбиқи барномаҳои муштараки марбут ба зеҳни сунъӣ дар Осиёи Марказӣ мусоидат хоҳад кард. амалӣ намудани ин рӯйкардҳо ба таъсиси низомҳои бехатар, боэътимод ва боварибахши зеҳни сунъӣ мусоидат намуда мувозинати байни танзим, навоварӣ ва механизмҳои худидоракунии дохилиро таъмин карда барои дигар минтақаҳои ҷаҳон намунаи ибрат хоҳад буд. тамоми маълумотҳое ки ҳозир ина ҳукумати электронӣ мегӯем дигар тамоми чизо агар ин набоша дата-центри Баку хоб пеш намеравад. ин барои на танҳо барои шаҳр хуб аст, тамоми ҷумҳурӣ чӣ сохторе ки набоша барои истифода захира намудани маълумоташон ин ҳатмӣ дар кор.
бояд зикр кард ки маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар душанбе ба тезонидани раванди татбиқи ташаббусҳои асосии марбут ба зеҳни сунъӣ дар осиёи марказӣ аз ҷумла самтҳои зерини марбута мусоидат хоҳад кард. пешбурди барномаҳои муштараки омӯзиши мутахассисон ба дастгирии стартапҳо дар соҳаи зеҳни сунъӣ миёни паркҳои технологӣ дар минтақа, роҳандозии лоиҳаҳои муштараки илмӣ тадқиқотӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ миёни донишгоҳҳо, муҳаққиқон ва озмоишгоҳҳои минтақа, ташкили шабакаи муштараки марказҳои ҷамъоварии маълумот ҷиҳати афзоиши дастрасӣ ба зерсохтори ҳисоббаробарӣ дар кишварҳои минтақа, ҳамоҳангсозии талошҳои миллӣ ба мақсади қабули принсипҳои умумии мудирияти ҳамоҳангшуда, масъулиятнок ва худтанзимкунии зеҳни сунъӣ дар осиёи марказӣ, пешбурди ташаббусҳои марбутаи ҷаҳонӣ бо шарикони байналмилалӣ. бешак қабули қатномаи мазкур нақши умумии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати пешбурди муколамаи ҷаҳонӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ ва аҳамияти таърихии сиёсати созандаи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро таъкид мекунад. бояд тазаккур дод ки бо мақсади амалисозии ҳадафҳои рушди устувор, стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардида мавриди амал қарор дорад, чунки зеҳни сунъӣ падидаи нав буда бо дар назардошти раванди ҷаҳоншавӣ, рушди илму техника, ворид ва истифода гардидани технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ хеле муҳим мебошад. дар стратегия ба гузарондани ислоҳоти институтсионалӣ, рушди технологияҳои рақамӣ, барномасозӣ, идоракунӣ ва маъмуригардониву хизматрасониҳо афзалият дода шудааст. қабул гардидани қатномаи таърихии Тоҷикистон оид ба зеҳни сунъӣ дар маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ба амалишавии ҳадафу афзалиятҳо ва вазифаҳои стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мусоидат намуда, дар ин замина сатҳи зиндагии шоистаи аҳолии Тоҷикистон тамин мегардад. технологияҳои зеҳни сунъӣ имкон фароҳам меоваранд ки дар солҳои наздик сохтори иқтисодӣ ва тарзи фаъолияти одамон ба куллӣ иваз гардад. ин технологияҳо қариб ба тамоми соҳаҳои фаъолияти инсон аз қабили тандурустӣ, маориф, саноат, нақлиёт, бонкдорӣ то самти мудофиа ворид шуда кори одамонро ба маротиб беҳтар ва осон мегардонад. оммавӣ фаҳмонем зеҳни сунъӣ чист. яъне бисёре кас бо роботҳо тафаккура пайдо мекунанд, дафари дигарро бо ягон системаҳои компютерӣ. агар бо забони сода гӯем, яъне якчанд намуди алгоритмҳо ҳаст ки аз тарафи ҳамин олимон, мутахассисон сохта шудааст ки бо номи зеҳни сунъӣ ё ин ки омӯзиши мошинӣ. вазифаи асосии онҳо ин такрор кардани ё ин ки иҷро кардани он амалҳое ки масалан инсон он амалҳоро мекард. тариқи оддӣ, яъне бо даст, бо амалаш ва дигар. акнун ҳамон алгоритмҳоро бо манбаи додаҳо дар соҳаҳои гуногун зиёд карданд. рушди соҳаи технологияҳои зеҳни сунъӣ ва истифодаи амалии онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон асосан аз такмилдиҳии низоми ҳуқуқӣ ва дар ин замина таъсиси инфраструктураи соҳавӣ бахусус паркҳои технологӣ ва марказҳои инноватсионӣ сарчашма мегирад. танзим ва назорати ин соҳа дар асоси санадҳои меъёрии ҳуқуқии дахлдор ба роҳ монда шудааст. Тоҷикистон бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ ба амалишавии ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла рушди энергияи сабз, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва дигар афзалиятҳои миллӣ ноил гардида дар ин асно ба қатори кишварҳои пешқадам ворид мегардад. дар шароити тораб шиддат гирифтани равандҳои марбут ба сиёсати ҷуғрофӣ ва тағйирёбии иқлим ки бо суръат ҷараён дорад, дигаргуниҳои табиӣ аз ҷумла гармшавӣ бо суръат мушоҳида мешавад. аз рӯи хушксолӣ дар соҳаи кишоварзӣ аксар кишварҳои ҷаҳон мушкилотро ба бор оварда боиси азияти мардум гардидааст. ин аст ки тағйирёбии иқлим дар кураи замин зарурати таҳқиқотҳои нави илмӣ ва мутобиқсозиро тақозо менамояд. роҳҳои мутобиқат ба дигаргуниҳои табиӣ ҷорӣ намудани таҷрибаи инноватсионӣ дониста мешавад. Фахриддин Муҳаммад Юсуф гузориш медиҳад.
дигаргуниҳои табиӣ, хушксолӣ, лапишҳои иқтисодӣ ва болоравии арзиши маводи озуқа дар замони навин дар аксар кишварҳои ҷаҳон чун мушкилоти ҷиддӣ пазируфта шуда. Камбуди ғизо ва оқибатҳои ногувори он андешидани тадбирҳои бетаъхирро тақозо мекунад. Бо дар назардошти дигаргуниҳои иқлимӣ ва ҳифзи табиат, имрӯз олимон ба таҳқиқу озмоишҳои нав мепардозанд. Ҳамин тариқ бо мақсади устуворӣ ва мутобиқ намудани организмҳои зинда ба дигаргуниҳои табиӣ, хоса пешгирии таъсири хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ, роҳандозии таҷрибаи нав самаровар баҳогузорӣ мегардад. ҳушдор ва таклифи пешбурди амалҳо баҳри коҳиш додани таъсири манфии дигаргуниҳои табиӣ, хоса хушксолӣ ба соҳаи кишоварзӣ дар умум ба инсоният аз ҷониби Тоҷикистон, аз ҷумла Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафҳои рушд дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ шуда, нақшаҳои мукаммал роҳандозӣ мегарданд, ки ҳамонон ҳамгироии муштаракро тақозо мекунад. агар мо масъалаи амнияти иқтисодӣ, амнияти озиқоварии кишвари худамон аҳамияти таваҷҷӯҳ надиҳем, вобастаи иқтисоди берунӣ шудан хеле таҳдид аст. акнун имрӯз сабабҳои болоравии нарха коршиносон, иқтисоддонҳо ҳар гуна баҳо медиҳанд. бо омилҳои демографӣ, бо омилҳои гармшавии табиат, бо шикаста шудани занҷираҳо дар доираи муносибатҳои байналмилалӣ ва ғайра ва ғайра. аммо ба назари мо яке аз омили муҳиме ки ба ин рӯз, яъне ки ба як динамики болоравии нарх мушоҳида мешавад, ба назари ман ин омили ниҳодӣ ё ки бо забони агар илмӣ гӯем омили институтсионерӣ аст. бо такя ба ҳадафҳои рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай консепсияҳои амал дар тамоми самтҳо рӯи кор гирифта шуда самар медиҳад. дар шароити тораф мураккаб гардидани вазъи иқтисодӣ дар ҷаҳон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ояндабинӣ, пайваста андешидани тадбирҳои муассир чун истифодаи мақсадноки захираҳои табиӣ, манбаъҳои обӣ, рӯй овардан ба самаранокии истифодаи заминро дар кишвар ҳидоят менамоянд, ки натиҷа ба бор меорад. бо такя ба ҳидоятҳои раҳнамунсоз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи оқилонаи замин ва таъмини фаровонии сабати истеъмолӣ, нақшаҳои мушаххас татбиқ шуда некӯаҳволӣ таъмин карда мешавад. масалан, дар натиҷаи истифодаи оқилонаи замин ва гирифтани 2-3 ва зиёда ҳосил, нишондиҳандаҳои макроиқтисодии хоса маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ рӯ ба афзоиш диҳода рушди босуботи иқтисодӣ ба қайд гирифта мешавад. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо такя ба имконоти табиӣ, яъне соҳаи кишоварзӣ рушд бахшида шуда, хоҷагидорон бо ҷорӣ намудани таҷрибаи муосири соҳавӣ дастовардҳои истеҳсолиро афзун мегардонанд. истифодаи мақсадноки замин бо такя ба таҷрибаи муосир, нақшабандии дуруст ва ҳадафҳо дар роҳи таъмини талаботи бозор имрӯз дар шаҳру ноҳияҳо бо дастовардҳо ба қайд гирифта шуда, хоҷагидорон дар баробари қонеъсозии талаботи дохилӣ ҳамзамон маҳсулоти хушсифати кишоварзиро ба содирот менигаронанд. роҳи асосии эмин мондан аз ин таъсирҳои манфӣ албатта ин зиёд кардани истеҳсолоти дохилӣ аст ва солҳои охир бо таваҷҷӯҳ ба он ки саноаткунонӣ ҳадафи чорumi рушди миллӣ аст, дар баробари тавсеяи шабакаи инфраструктураи роҳу нақлиёт, таъмини амнияти озуқаворӣ, ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ, чораҳое ки дар заминаи ҳамин ҳадафҳо андешида шуда, як андоза вобастагии иқтисодиёти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро аз таъсири омилҳои беруна эмин нигаҳ медоранд. зеро мо мебинем ки солҳои охир бо зиёд шудани ҳаҷми истеҳсолоти ватанӣ, вақте вобастагии бозори дохилӣ аз бозори байналмилалӣ, аз он ҷумла аз воридот кам мешавад, сатҳи нархҳо дар сатҳи мӯътадил боқӣ мемонанд. фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат ки дар заминаи ҳидоятҳо баҳри истифодаи мақсадноки замин ва ҳадафҳои рушд таъмин мегардад, муваффақияти кишоварзон ва аҳли заҳмати мардуми шарафманд аст, ки нек баҳогузорӣ мешавад. имрӯз фаровонии маҳсулот дар мамлакат таъмин буда дастрасии аҳолӣ ба молу маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоту анвои гуногун ва маҳсулоти ниёзи аввал бо нархи дастрас сурат мегирад. боло бурдани некӯаҳолии мардум, фаровонии дастурхони ҳар як хонадон, ҳидоят ва роҳнамоиҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки бо такя ба он дар дилхоҳ шароит натиҷаҳо назаррас хоҳад буд. дар ноҳияи Шуғнон зиёда аз 64 гармхонаи мавсимию доимо амалкунанда мавҷуд мебошад. дар деҳаи ҷелондеҳи ноҳияи Шуғнон ки аз ҷиҳати иқлим барои парвариши сабзавот номувофиқ мебошад, гармхонаҳо дар замини назди ҳавлигӣ таъсис дода шуданд, ки имрӯзҳо сокинон метавонанд ба сабзавоти барвақтӣ дастрасии комил пайдо кунанд. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус.
гарбхонаи начандон калон дар мавзеи ҷелондии ноҳияи шоҳнон таи 10 сол аст ки фаъолият дорад. ғуломшоҳ ғуломшоев ки соҳибкори маҳаллӣ аст, тӯли 2-5 сол аст гарбхонаи начандон калон рӯзгори хешро пеш бурда, истироҳаткунандагону меҳмонони ин мавзеъ ва сайёҳонро дар 4 фасли сол бо бодирингу помидор, карам ва инчунин гулу гиёҳҳои шифобахш ва кабудӣ таъмин месозад. Ба гуфти соҳибкор, ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, гарбхонаи иловагиро низ мавриди истифода қарор медиҳад. иброз гардид ки гармхона дар тамоми сол самараи хуб дорад. гармхона дар ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳнон сохта шуда, имрӯзҳо дар ин мавзеъ тамоми сокинон ва меҳмонон аз ҳосили аз ҷиҳати экологии тозаи он баҳравар мебошанд. این گرخونه این 10 سال شد 10 سال شد ساختیم خیلی پمیدور گرسی دارد هم زمستان هم تابستان است اینجا میخرن سنتارا بسیار میبیان میخرن. бояд гуфт мавзеи ҷелондӣ дар баландии зиёда аз 3500 метр аз сатҳи бар қарор дорад ва дар ин ҷо истироҳатгоҳҳои чашмаҳои шифобахши Сарес, Мубарек, Самат ва корхонаи воҳиди давлатии ҷелондӣ ки ҳам аз ҳавзҳои обозӣ ва ҳам меҳмонхонаву шароитҳои муосири табобативу истироҳатӣ иборат ҳастанд, фаъолияти босамар доранд ва барои сайёҳони хориҷиву дохилӣ ва табобатгирандагон хизмати шабона-рӯзӣ мерасонанд. Аслан мавзеи ҷелондӣ дар чунин баландиҳои аз сатҳи бар мавзеи дорои иқлими хунук мебошад. ба ҷуз дарахти бед ва бутагулу настаран дар ин ҷо дигар намуди дарахторастанӣ нашунамо надорад. аз ин рӯ ташкили гармхона дар ин ҷо ба ҳадаф басо мувофиқ ва манфиатбахш мебошад, зеро барои таъмин намудани дараҷаи даркории гармӣ аз оби табиии гарми чашмаҳои маҳаллӣ ки бешумор ҳастанд ва аз қаъри замин фавора мезананд истифода бурда мешавад. ҳамин аст ки барои гарм кардани гармхонаҳо маблағ масраф намегардад. соҳибкори маҳаллӣ гуфт ки дар ин мавзеъ аз ташкили гармхонаҳо метавон 2 баробар манфиатро ба даст овард. мавзеи ҷелондӣ дар шоҳрои бузурги Кӯлоб, Дарвоз, Хоруғмурғоб, Кулма дар сарҳади ноҳияи Шоҳнон бо ноҳияи Мурғоб ҷойгир буда, тибқи нақшаи рушду номиёи иқтисоду иҷтимоиёти ноҳияи Шоҳнон дар ояндаи наздик мавзеи ҷелондӣ бозам зеботар гардида аз марказҳои гуногуни хизматрасонӣ таъмин карда мешавад. Муҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Шоҳнон, ахбор. соли равон дар ноҳияи Деваштич дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 9000 гектар киштӣ картошка гузаронида шуд. ҳамасола кишоварзони ин минтақа дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. гузориши Фирдавс Умаров ва Орзу Маъруфов. ноҳияи Деваштич дар баробари рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ аз минтақаҳои калонтарини картошкапарвари ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ҷавоби дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешваи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати хотима бахшидан ба воридоти картошкаи озуқаворӣ аз хориҷи кишвар ва таъмини комили аҳолии мамлакат бо картошкаи аз ҷиҳати экологӣ тоза, соли равон картошкапарварони хоҷагиҳои деҳқонии инфиродию оилавӣ, кооперативҳои истеҳсолию тиҷоратӣ ва дорандагони заминҳои президентиву қитъаҳои наздиҳавлигии ноҳия дар майдони 9000 гектар кишти бобаракати картошка гузарониданд. нишондиҳандаи мазкур нисбати соли гузашта 800 гектар зиёд буда, васеъ гардидани майдонҳои кишт асосан бо обёрӣ намудани заминҳои солиёни зиёд бекорхобидаву лалмӣ амалӣ гардидааст. деҳқонони чашмикордони ноҳияи Деваштич туфайли дар амал ҷорӣ намудани қоидаҳои пешрафтаи агротехникӣ, истифодаи тухмиҳои аълосифату ба ноҳия мутобиқшуда ва нигоҳубину парвариши намунавии картошказор ният доранд ки соли равон аз ҳар гектар мазрааи киштшуда аз 450 то 500 центнери картошкаи хушсифат ҷамъоварӣ ва ба минтақаҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла пойтахти кишвар шаҳри Душанбе интиқол диҳанд. дар раванди кишту парвариш ва истеҳсоли картошкаи аълосифат деҳқонони меҳнаткаши деҳаи овчии ҷамоати деҳоти ваҳдат шӯҳрат пайдо карда дар картошкапарварӣ ном бароварданд. бо номи деҳаи овчӣ дар тамоми хоҷагиҳои кишоварзии мамлакат маълуму машҳур гардидани тухмии картошкаи серҳосилу пурбаракати овчии ғончӣ шаҳодати ин гуфтаҳо мебошад. ҳамин аст ки соли равон дар майдони 452 гектар дар хоҷагии тухмипарварии овчии ғончӣ тухмиҳои ҳосилнокияш баланди овчии ғончӣ ва Нуринисову Каримӣ кишт карда шуда дарак аз ҳосили фаровон медиҳад. хоҷагӣ мо яке аз хоҷагиҳои тухмипарварии ноҳия ба ҳисоб меравад. мо ҳамин сол 452 гектар кишт кардем ки имсол нашунамош хеле хуб мебошад. мо мумкин имсол 500 центнери ҳосил мегирем.
امروز کارتوشکاپروران با همت کوپراتیو استحصالی تجارتی تخمی پروری اوچی غانچی روحبلند از دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و استفاده از روزهای آفتابی فصل تابستان با آبیاری و کارکرد اگروتکنیکی کارتوشکازور شغل ورزیده از نوری‌های ارگانیکی استفاده می‌نمایند. در مجموع دهقانان و کشاورزان سربلند ناحیه دیوشتیچ جهت دوره به دوره عملی سازی دستور و هدایت‌های رهبریت عالی مملکت بابت تا سال 2030 به 500,000 تن و تا سال 2050 به 1 میلیون تن رسانیدن حاصل عمومی کارتوشکای ناحیه دیوشتیچ جد و جهد نموده ایستادند. این عمل شایسته امکان به عمل می‌آورد که اهالی تاجیکستان کاملا با کارتوشکای خودی تامین گردیده به مملکت صادرات کننده کارتوشکای خوش‌صفت مبدل گردد. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفов، ناحیه دیوشتیچ، اخبار. اویلای نظرالله‌یفو که در دهه حاصلات جماعت دهاتی به نام میرزا ریزای شهر حصار زندگی میکنند 201 زمین نزد حولیگیشان را خالی نگذاشته برای تامین روزگارشان با محصولات تر و تازه زراعت گوناگون کشاورزی را پرورش نموده ایستادند. شرح بیشتر در تهیه همکارانم. ساکنان جماعت دهاتی به نام میرزا ریزای شهر حصار برای پیشبرد روزگار خویش از زمین‌های نزد حولیگی با ثمر استفاده برده در تامین اعضایان عائله با محصولات گوناگون آذوقه‌واری سهمگذاری می‌نمایند. در برابر این اهالی این جماعت دهات در قطعه‌های نزد حولیگی خود زراعت‌های مختلف را کشت و پرورش نموده قسمی از حاصل به دست آوردهشان را در بازارهای استعمالی به فروش می‌برند. از جمله چنین ساکنان اعضایان عائله نظرالله‌یفو میباشند که در دهه حاصلات زندگی میکنند. در اختیار این عائله غیر از زمین زیر انشاءات 201 زمین نزد حولیگی قرار داشته برای برآورده ساختن احتیاجات عائلوی سبزوات از جمله پمیدار و بادرینگ، بلغاری و بایمجان را پرورش میکنند. حالا کوچت‌های شنانده شده به حاصل درآمدند و همه روزه برای احتیاجات عائلوی از محصولات در نزد خانه‌شان استحصال شده استفاده میبرند. 2 ساتق زمین نزد حولیگی داریم. همین 2 ساتق زمین نزد حولیگی همه محصولات‌های برای خواجگی خودمون استفاده می‌بردگی را ما تیار میکنیم برای خواجگی خودمون. همین یگان وجب زمین ما بیکار نمیمونیم. اگر منم در کار شد با برای فروختن یا برای مثال یگان کاری دیگر ما رفته زمین اجاره میگیریم، میخریم خواجگی دارا میگیریم بعد اینجا کارتوشکای و پیاز و تربوز من همچون شما خودتون شاهد که ما تربوز هم کاریدیم 2 گکتر تربوز داریم. هر روز خوراکمون در پیشمون تیار با بازار سرگردان نمیشیم با مغازه سرگردان نمیشیم. همه چیزمون هست با در این پمیدار کارتوشکا پیاز با دستگی همین بایم جان همه چیزمون خودمون به خودمون میبراید از 2 ساتق زمین. در این حویله مسئله ثمرناک و عاقلانه استفاده بردن هر یک وجب زمین در مد اول قرار داشته اعضایانش برای استعمال هر روزه و ذخیره دوره تیر ماه و زمستان از محصولات در خانه استحصال شده هر گونه افشوره و مربا و خورش ها آماده می نمایند. این عائله در برابر استفاده زمین های نزد حولیگی از خواجگی های دهقانی به طور اجاروی زمین گرفته در میدان های کلان کشتی پالیزی انجام داده اند که حالا ثمره نیک به بار آورده است و محصول دست خویش را در نزد خانه‌شان به فروش گذاشتند. در شرایط کنونی بالاروی نرخ‌های محصولات آذوقه‌واری در بازارهای استعمالی استفاده ثمرناک و عاقلانه هر یک قطعه زمین نزد حولیگی از منفعت خالی نخواهد بود. محض با درک بلند مسئولیت استفاده زمین‌های نزد حولیگی هر یک ساکن مملکت می‌تواند به غنی گردانیدن اقتصادیات عائلوی و تأمین اعضایان خانواده با محصولات خوش‌صفت و از جهت اکولوژی تازه حصه گذار باشد. بینندگان عزیز در همین جا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر تا نشرهای من بعد.